ман спитамен ҳастам. вақте ки искандари мақдунӣ ҳахоманишёнро барҳам дод, ман муборизаро аз вилояти суғд сар кардам ва шаҳри Самарқандро бозпас гирифтам. вале нерӯҳо баробар набуданду мо шикаст хӯрдем ва ман мардонавор дар роҳи ватан кушта шудам. ман Аршак ҳастам. ман касе ҳастам ки сарзаминҳоямонро аз дасти юнониҳо гирифтам. онҳоро аз ин сарзамин берун кардам. муборизаҳои шадид бурда дубора барои форсҳо давлати абарқудрат сохтам. ман Баҳроми Чӯбина ҳастам. туркҳо ба сарзаминҳои мо ҳамла карданд. ман бо 20 000 нерӯ барои мубориза ба онҳо рафтам. онҳо 40 000 нафар буданд, вале ман онҳоро шикаст додам. хоқони туркро барои ба ҳудудҳои мо ҳамла карданаш ҷазо додам. ман Салмони Форс ҳастам. вақте ки мушрикон мехостанд ба шаҳри Мадина ҳамла кунанд ва пайғомбарро шикаст диҳанд, ман нақшаи ҷангии Ҳандақро додам ва мо бар мушрикон пирӯз шудем. пайғамбари худо дуруди худо бар ӯ мегуфт: Салмон аз аҳли байти ман аст. Баҳром ва Абдухолиқ ба наздикӣ дар бораи ман видео мекунанд. инҳо қаҳрамононе буданд ки барои шараф ва озодии сарзамини худ мубориза бурданд ва ҷон фидо карданд.